ассалому алайкум довталабони азиз. Мавзӯи навбатии мо аст аз фанни биология. Мавзӯъмон поя, гуногуншаклии поя. Хоб, чуноне ки аз дарсҳои гузашта ба мо маълум аст, поя як ҷузъи навда мебошад. Хоб, аниқтараш поя ҷузъи таркибии навда аст. Яъне қисми асосии навда ин поя ба ҳисоб меравад. Хоб, поя ҷузъи таркибии навда аст. ҷузъи таркибии навдаро поя меноманд. Хоб, поя дар ҳаёти растанӣ чунин вазифаҳоро иҷро мекунад. Вазифаҳои поя. Якум вазифаи поя дар ҳаёти растанӣ ин иштирок мекунад дар афзоиши ғайриҷинсӣ. Яъне ки метавонанд ки растаниҳо тавассути поя афзоиши ғайриҷинсӣ кунанд, яъне афзоиши нашвӣ кунанд, ки дар дарси оянда дар бораи он маълумот медиҳем. Хоб, дуюм вазифаи поя дар ҳаёти растанӣ ин дар растаниҳои алафӣ раванди фотосинтез мегзарад. Яъне пояи растаниҳои алафӣ дар давоми ҳаёташон сабз боқӣ мемонад ва дар он хлорофилл мавҷуд аст ва дар он ҷо фотосинтез мегзарад. Хоб, дигар вазифаи поя интиқолӣ. Яъне вазифаи асосии поя ҳамин ба ҳисоб меравад. Интиқол яъне ки нақли моддаҳоро таъмин кардан. Чунин савол дар маркази тести низ омадааст ки вазифаи пояро муайян кунед. Ҷавоб дуруст мешавад нақли моддаҳоро таъмин кардан. Яъне вазифаи поя аз реша гирифта ҳамон моддаҳои ғайриорганикие ки ба боло, ба навда, ба баргҳо рафта иста ва инчунин дар баргҳо вақте ки моддаи органикӣ ҳосил мешавад, онҳоро гирифта то ба реша бурдан. Ин вазифаи нақлиётии поя ба ҳисоб меравад. Хоб, вазифаи дигари поя бошад ин дар захира кардани моддаҳои ғизоӣ иштирок мекунад. Яъне поя метавонад ки дар қисмати мобайнии худ дар пояи бисёр растаниҳо, масалан растаниҳои дарахтӣ, дар қисмати мобайнии онҳо дила мавҷуд аст ки дар он ҷо бофтаи паренхимияи захиракунанда аст. Мин баъд дар сохти анатомияш озӣ мебинем. Дар он ҷо моддаи ғизоӣ захира мешавад. Хоб, вазифаи дигараш ин таъмини қисматҳои, яъне қисмҳои якдигари растаниро ба ҳамдигар алоқаманд мекунад. Яъне чӣ маъно дорад? Масалан, қисми решаро ба қисми навда алоқаманд мекунад. Тамоми узвҳои растаниро байни ҳамдигар алоқаманд мекунад. Қисматҳои болоии растаниро бо қисматҳои зерхокӣ алоқаманд мекунад поя. Хоб, дар чӣ? Давоми мавзӯи мо ин қабатҳои поя аст. Поя дар буриш аз чунин қабатҳо иборат аст. Вақте ки мо ин як пояи растаниро гирифтем ва буридем дар буриши кундаланг. Дар буриши кундаланг мебинем ки кадом қабатҳоро дорад. Аз қисмати дохилӣ нами қисмати дохилӣ ин ном дорад дила. Хоб, дуюм қисмат ин қисмати чӯб. Аз дохил ва берун омада истем. Баъд аз вай камби, баъд аз вай лиф, баъд аз вай бошад пӯст. Дар ин ҷо лиф ва пӯст дар якҷоягӣ пӯслоқ мешавад. Пӯслоқ. Хоб, ин буд қисматҳои поя, қабатҳои поя дар буриши кундаланг. Ҳоло дар бораи ё бо маълумотҳои заруриро гап мезанем. Хоб, акнун дар шакли схемавӣ қабатҳои бофта ва вазифаҳои он ёб. Қабатҳои поя, бофтаҳои вай ва вазифаҳои он. Хоб, якум қабати пӯст ва пӯк, ин қабати аслан берунии поя ба ҳисоб меравад ки гуфтем дар якҷоягӣ пӯслоқро ҳосил мекунад. Хоб, ин қабати пӯст ва пӯк аз воситаи пӯшиш таркиб ёфтаанд ва вазифаи ҳамин муҳофизат аст. Яъне вазифаи пӯст ва пӯк аслан муҳофизат будааст, бофташ бофтаи пӯшиш ва дар якҷоягӣ гуфтем пӯслоқро ҳосил мекунад. Хоб, қабати дигар лиф бофтааш бофтаи механикӣ гузаронанда ва асосӣ, яъне қабати лиф аз чунин бофтаҳо таркиб ёфтааст. Механикӣ гузаронанда ва асосӣ. Вазифаи он бошад таъмини мустаҳкамии гузаронандани моддаҳои органикӣ. Яъне дар қисмати лиф бофтаи механикияш вазифаи мустаҳкамиро иҷро мекунад. Бофтаи гузаронандааш бошад вазифаи гузарондани моддаҳои органикиро иҷро мекунад. Ва вазифаи бофтаи асосӣ бошад қисман захираи моддаи ғизоиро иҷро мекунад. Хоб, қисмати дигари қабати дигари поя гӯем камби аст. Камби бофтаи ҳосилкунанда ё меристемавӣ ё бовуҷудоваранда дорад ва вазифаи он таъмини ғафсшавии поя аст. Ғафсшавии пояи дарахт аз ҳисоби тақсимшавии ҷарраҳои камбӣ ба вуҷуд меояд. Хоб, қисмати дигар чӯб ном дорад. Чӯб бофтаи механикӣ гузаронанда ва асосӣ дорад ба монанди лиф. Фақат фарқият дар ин ҷо чи аст? Хоб, бофтаи механикии чӯб боз вазифаи мустаҳкамиро иҷро мекунад. Бофтаи гузаронандагиш бошад вазифаи гузарондани моддаҳо, лекин дар лиф нигоҳ кунед вазифаи гузарондани моддаҳои органикӣ буд. Ана дар чӯб бошад вазифаи гузарондани моддаҳои ғайриорганикӣ. Инҷо диққат диҳед, аҳамият диҳед ки дар лиф бофтаи гузаронандаи флоема аст. Ва вазифаи он гузарондани моддаҳои органикӣ буд дар боло, дар лиф.
бофтаи гузаронандаи лиф вазифаи гузаронандаи моддаи органикӣ гуфтем. Лекин бофтаи гузаронандаи чӯб бошад вазифаи гузаронандаи моддаи ғайриорганикӣ. Значит дар аз ин бармеояд ки дар чӯб мо дорем бофтаи гузаронандаи ксилема, яъне ки рагҳо. хоб дигар қисмат дила аст, қисмати аз ҳама поёнӣ ки дила аз бофтаи асосии захиравӣ яъне паренхимаи захиравӣ таркиб шудааст ва вазифаи ана ҳамин бофтаи асосии захиравӣ захираи моддаҳои ғизоӣ. Қисмат аз ҳама қисмати осон. хоб захираи моддаи ғизоӣ бофтааш бофтаи асосии захиравӣ қисмати дила. Агар аз дохили дарахт мо ба берун қабатҳоро номбар кунем, дила, чӯб, камби, лиф, пӯк, пӯст мешавад. Агар аз берун ба дохил равем, пӯст, пӯк, лиф, камби, чӯб, дила. хоб ин буд дар бораи қабатҳо, бофтаҳош ва вазифаҳои он. қисмати дигари мавзӯи мо ин ана ҳамин қабатҳое ки мо ҳозир якум тасвир дар буриши кундаланг просто мушоҳида кардем кадом қабатҳо буданд ва дуюм дар слайди пештара мо дидем ки ҳамон қабатҳо кадом бофтаҳо доранд ва кадом вазифаҳоро доранд. Анакун ҳамон қабатро боз як бор дигар аз пеши аз расм мушоҳида мекунем. хоб якум қисмат якум қабати пояи дарахт аз берун рафтесем. Якум қисмат ном дорад пӯст. пӯст бофтаи пӯшиш буд. Бофтаи пӯшиш таркиб ёфта буд аз бофтаи пӯшиш. Вазифааш муҳофизат буд. хоб дуюм қисмат қисмати пӯк. Инам бофтаи пӯшиш буд. Ҳар ду бофтаи пӯшиш буд ва вазифааш муҳофизат буд, чуноне ки пештар дидем. хоб дигар қисмат бошад, ҳамин қисмат ҳамин қисмати дар васеътар нисбат ба пӯсту нисбат ба пӯк васеътар аст. Ин қисмат лиф. лиф се гурӯҳи бофтаҳо дошт. Бофтаи асосӣ, бофтаи гузаронанда ва бофтаи механикӣ. бофтаи механикиш таъмини чандирӣ мустаҳкамӣ буд. Бофтаи гузаронандааш лиф, бофтаи гузаронандаи лиф найчои лакшакл яъне флоема буд ки вазифааш гузарондандаи моддаи органикӣ буд. Ва бофтаи асосӣ гуфтем қисман захираи моддаи ғизоиро иҷро мекард. хоб ва дар якҷоягӣ ҳамин пӯст, пӯк ва лиф восита мекунад пӯстлоқ. хоб баъд дар маҷмӯъ мепурсанд, дар маркази мутахассис савол меояд ки пӯстлоқ аз кадом бофта таркиб ёфтааст? Шумо мегӯем бофтаи пӯшиш. Барои чӣ? ду қисми он бофтаи пӯшишай, пӯст ва пӯк. Хай лиф қисман дорад бофтаи гузаронанда, гуфтем механикӣ ва асосӣ. Лекин мо дар назар дорем пӯсту пӯки ду қисматаш ки бофтаи пӯшиш аст, мо мегӯем пӯстлоқ ҳам аз бофтаи пӯшиш таркиб ёфтааст. ин савол дар маркази мутахассис омадагист, чунин ҷавоб дорад. Лекин дар маҷмӯъ шумо метавонед гуфтан ки пӯстлоқ қисмати пӯстиш бофтаи пӯшишай, қисмати пӯкиш бофтаи пӯшишай, лифш бошад бофтаи гузаронанда, бофтаи механикӣ ва бофтаи асосӣ аст. хоб чунон ки дар слайди пештара мо таъкид кардем гуфтем. хоб қисмати қабати дигари поя ин камби аст. камби аз бофтаи меристемиявӣ гуфтем таркиб ёфтааст. вазифааш вақти тақсим шудан ғафсшавии пояи дарахтро таъмин мекунад. хоб дигар қисмат баъд аз камби чӯб. чӯбам ба монанди гуфтем лиф аз се намуди бофта таркиб ёфтааст. бофтаи асосӣ, бофтаи механикӣ, бофтаи гузаронанда. бофтаи механикиш ба монанди бофтаи механикии лиф вазифааш мустаҳкамӣ. бофтаи гузаронандааш бошад гузарондани моддаҳо дар ин ҷо органикӣ гузаронда мешавад, дар чӯб бошад гузарондани моддаҳои ғайриорганикӣ. яъне дар чӯб ба ҷои найчои лакшакл мавҷуд аст рагҳо, нимо рагҳо. хоб қисмати дигар бошад ин дила ном дорад ки қисмати аз ҳама мобайни пояи дарахт аст. Дар ин ҷо гуфтем моддаи ғизоӣ чӣ мешавад? Захира мешавад. Бофтааш бофтаи асосии захиравӣ. акнун чӣ хеле ки дидем дар пӯсту пӯк, дар пӯк бисёртар наскдонаҳо ҷой гирифтааст. дар пӯст бошад аммо сурохии наскдонаҳо ки дар пӯк ҷой гирифтааст, хоб тавассути пӯст берун мешавад. ин наскдона асосан дар пӯк ҷой гирифтаанд. вазифашон мубодилаи газ мебошад. сурохии онҳо дар қисмати пӯст ҷой гирифтааст. дар пӯсти барг бошад сурохиҳо буд, вайро мегуфтанд масомаҳо. хоб дигар чиз мо чӣ хеле гуфтем дар қисмати лиф гуфтем се намуди бофта аст. ина як намудиш нахҳо. нахҳои лиф ин бофтаи механикианд. вазифашон таъмини мустаҳкамии чандирии поя ва нахҳои лиф ном доранд камбиформ. хоб дигар чиз дар лиф инчунин ҳаст гуфтем чи найчои лакшакл. гуфтем бофтаи гузаронандаи флоема ки вазифааш гузарондани моддаҳои органикӣ аст. хоб дигар қисмат мо гуфтем ки дар чӯб ҳаст рагҳо. ана ин рагҳо бофтаи гузаронандаи ксилема аст, вазифааш гузарондани моддаҳои ғайриорганикӣ. инчунин дар ҳамин чӯб мо метавонем нахҳоро бинависем. ин нахҳои чӯб аст. нахҳои чӯб ном дорад либриформ. хоб
ин маълумоти умумӣ буд дар бораи сохти дохилии поя. Хуб, мегзарем ба қисмати дигари мавзӯъ. сохти дохилии пояи дарахт боз дар мисоли аммо гуфтем қисмати аз бофтаи механикӣ, бофтаи асосӣ ва бофтаи гузаранда таркиб ёфта. ин ду қисмат аст гуфтем, қисмати лиф ва қисмати чӣ? Чӯб. боз қисмате дорем дар ҳамон пояи дарахт ки фақат бофтаи мерисимӣ дорад. ин қисмат қисмати гуфтем камби аст. ана дар натиҷаи тақсимшавии камби пояи дарахт ғафс мешавад. инҷо дар бораи ҳамон вардошт аст. вақте ки пояи дарахт ғафс мешавад, соҳалқа ҳосил мешавад. хуб, нигоҳ кунед. ғафсшавии пояи дарахт аз ҳисоби тақсимшавии ҳуҷайраҳои камбӣ ба амал меояд. дар натиҷаи бошида тақсимшавии камбӣ ҳуҷайраҳои нави лиф ва чӯб пайдо мешаванд. хуб, ва чуне ки дар асл мебинем, ина ҳуҷайраҳои чӯб ва ҳуҷайраҳои лиф аз ҳисоби тақсимшавии ҳуҷайраҳои камбӣ пайдо мешаванд. камби вақте ки тақсим мешавад ба боло, лекин нисбат ба лиф зиёдтар дар чӯб тақсим мешавад ҳуҷайраҳо. ба ҳамин хотир қисмати чӯб аз ҳама қисмати сербар ҳисоб мешавад. лиф яъне ки бариш тангтар аст ва чӯб бошад бари васеътар дорад. хуб, чӯб ва лиф ҳосил мешавад, вале ҳуҷайраҳои қисмати чӯб назар ба лиф гуфтем зиёдтар ҳастанд. ам гуфтагии гапон. ва ҳамин тавр ҳуҷайраҳои камбӣ ҳар сол тақсим мешавад ва соҳалқаи сабзиширо ба вуҷуд меорад. калимаи соҳалқа. хуб, соҳалқа дар натиҷаи тақсимшавии ҳуҷайраҳои камбӣ пайдо мешавад ва ҳар сол як соҳалқа пайдо мешавад. ва соҳалқа чӣ аҳамият дорад дар танаи растанӣ? вақте ки мо ҳамон пояи растаниро мебурем, нигоҳ мекунем дар бурҷи кундалак, ҳалқаҳоро мебинем, рахтҳоро мебинем, ҳамон ҳалқаҳоро, ҳамон соҳалқа аст. аҳамияти ин соҳалқа якум, се аҳамият дорад. якум, муайян кардани синни соли дарахт. яъне сумораи соҳалқаҳо чанд хел бошад, ҳамон қадар дарахт вай дорад. ин масалан, ман инҷа як пояи дарахта дар буриши кундаранг тасвир кардам ва мебинем ки дар мобайни чи дила, ана атрофи вай мебинем ки чи аст? Соҳалқаҳо аст. ина ё чанд? Соҳалқаҳо. ина агар шумораи соҳалқаҳо ба чанд баробар бошанд, ин дарахте ки ман сохти дохилии вай бурида омӯхта истам чанд сола аст? ҳамон қадр сола аст. ина мешуморем 1 2 3 4 5. дарахт чанд сола аст? 5 сола. барои чӣ рахти аввалро ман ҳисоб накардам? чунки рахти аввал ин пӯстоқ аст, қабати берунӣ. фақат инҷаро ҳисоб кардем, ай дила то пӯстоқ ҳисоб кардем. значит 1 2 3 4 5. аслан сол ин масофаи байни соҳалқаҳо аст. дуруст фаҳмед? не холигии байни соҳалқаҳо ку ҳамунҷа, яъне давоми як мавсими нашвида тақсим шудааст. мега соҳалқа чист? тақсимшавии ҳуҷайраҳои камбиро дар як мавсими нашвӣ соҳалқа меномад. ва мавсими нашвӣ ин баҳор аст, тобистон аст, то тирамо, то фороси тирамо. дашти дар зимистон бошад, ҳуҷайраҳои камбӣ тақсим намешаванд. вақти тақсим нашудан, ҳамон ҳуҷайраҳое ки мемуранд, аз тақсим шудан боз мемуранд, дар зимистон як рахтро ҳосил мекунанд. аслан соҳалқа мо ин рахтош ҳисоб мекунем, лекин масофаи байни соҳалқаҳо ин вақти тақсим шуданшон ҳаст. ва ҳамин масофаи байни соҳалқаҳо баробар аст ба 1 сол. вақте ки 1 2 3 4 5 бо ҳамон чиз, бо ҳамон 5 сол. ҳамон. хуб, акнун дигар чиз гуфтем ки синни соли дарахтро муайян мекунад. ин фаҳмоа синни соли дарахтро муайян кардем. ана ки дуюмиш мега ки тавассути он шароити синни соли гузаштаро муайян мекунем. ана агар масофаи байни соҳалқаҳо наздик бошад, шароити соли гузашта барои ҳамин растанӣ шароити хушксолӣ буд, намнокӣ кам, боронгарӣ набуд, дар хок ғизо намерасид, растанӣ хушук насабзид ва камби хушук тақсим нашуд. агар ки масофаи байни соҳалқаҳо дароз бошад, чӣ хеле ки дар ҷо мебинем, ана ҳамин сол барои растанӣ чи аст? Соли пурбарор, боришоти зиёд ва дар натиҷа соҳалқа бисёр, яъне ҳуҷайраҳои камби бисёр тақсим шуданд ва масофаи байни соҳалқаҳо дарозтар шуданд, зиёдтар шуданд. хуб, вазифаи сеюми соҳалқа маълум намудани самти ҳаракат, ҳамчун компас. яъне мо метавонем ки вақте ки дар ягон ҷангал роҳ гум задем, аз ҳисоби ҳамин соҳалқаи растанӣ роҳи худро муайян кунем. яъне самтро шимол, ҷануб, шарқ, ғарбро чикор кунем? Муайян кунем. инро чӣ хел муайян мекунем? хайр, ана барои инро муайян кардан мо як бор дига чӣ мекунем? фарз кардем ки нами қисматда як соҳалқаи дига тасвир мекунем. хуб, ина соҳалқа тасвир кардем. соҳалқа агар масофаи байни ҳалқаҳо агар наздик бошад ба як тараф, ҳамаш наздик бошад, агар ҳамин тараф тарафи шимол аст, яъне ки масофаи байни соҳалқаҳо дар кадом қисмат ки ҳамаш наздик буданд, ҳамон қисмат минтақаи шимол аст. барои чӣ? аз минтақаи шимол сардӣ аст,
ҳаво нисбатан сард ва шамол мевазад. дар натиҷа тақсимшавии ҳуҷайраҳои ҳамин минтақа чӣ мешавад? Сус мешавад. Кадом минтақае ки соҳаҳои дар он минтақа васеътаранд ва ин соҳаҳо масофа зиёдтар аст, он минтақаи ҷануб аст ҳатман. Барое ки дар минтақаи ҷануб гармӣ аст ва намнокӣ аст ва тақсимшавии ҳуҷайраҳо дар онҷа зиёдтар шуданд. Хоб, баъд чӣ хел мо фақат шимол ҷануба муайян кардем? Мисол ин тараф шимол, ин тараф чӣ? Ҷануб. Мо шимол ҷануба муайян кардем. Дигар самтҳоро чӣ хел муайян мекунем? Вақте ки мо агар муқобили шимол агар истода бошем, ҳатман дасти рости мо мешавад чӣ? Шарқ мешавад, дасти чап мо мешавад чӣ? Ғарб. Агар дар муқобили ҷануб истода бошем, баръакс. Хоб, аз рӯи ҳамин, яъне мо аз рӯи масалан ду самта вақте ки муайян кардем, баъд аз рӯи дасти чап ва ростмон муайян карда метавонем ки дигар самтҳо куҷо доранд. Хоб, ин буд вазифаҳои соҳалқа. Дигар давом мавзӯи мо ҳаракати моддаҳо дар пояи растанӣ. Яъне дар пояи растаниҳо моддаҳо чӣ гуна ҳаракат мекунанд. Хоб, диққат кардем дар ҳамҷа. Дар ин ҷо растанӣ оварда шудааст. Растанӣ дар хок сабзиш кардааст ва тавассути решааш об ва намакҳои минералиро ҷабида то ба барг бурдааст. Ин тавассути рагҳо, тавассути ксилема мешавад. Вақте ки дар раг фотосинтезаш моддаи органикӣ ҳосил шуд, обратно меояд моддаи ғизоӣ, ин моддаи органикӣ ҳосил шуда, обратно ба реша меояд. Ин тавассути флоема наичӯ лакшак. Хоб, ина сохтори об, ҷараёни об, сохторе ки об боло рафтааст, ин тавассути ксилема, рагҳо гуфтем, рагҳо, сохтори рагҳо, чихе об боло рафтааст. Дигараш бошад флоема, ҷараёни дутарафа аст, ин ҷараёни яктарафа аст, ин ҷараёни дутарафа. Барое ки моддаҳои ғайриорганикӣ фақат аз поён ба боло мераванд, дар ҷараёни фотосинтез иштирок мекунанд, обратно ба поён намеянд. Моддаҳои органикӣ бошад, метавонанд ки аз барг ҳосил шаванд, оянд дар решаҳо захира шаванд, бо обратно ба боло раванд. ҷараёни дутарафа тавассути флоема аст. Хоб, далше гуногуншаклии поя. Шаклҳои гуногуни поя дар растаниҳо вуҷуд дорад. Хоб, пояи хазанда дорем, пояи кӯтоҳи алафӣ, пояи чӯброс ё лианамонанд ва пояи ростпоя. Акнун ин гуногуншаклии поя аз чӣ вобастагӣ дорад? Гуногуншаклии поя аз вуҷуди бофтаи механикӣ, инкишофёбии бофтаи механикӣ вобастагӣ дорад. Яъне дар ҳамаи растаниҳо бофтаи механикӣ дар пояшон як хел инкишоф наёфтагӣ аст. Баъзеашон хубтар, баъзеашон сусттар, вобаста ба ҳамин аст. Мисол пояи хазанда, бофтаи механикӣ суст инкишоф ёфтааст ё тамоман нест ва пояи растанӣ ба таври амудӣ намесабзад, ба таври вертикалӣ месабзад, дар замин ба таври хазида месабзад. Пояи хазанда чӯбӣ ва алафӣ мешавад. Пояи хазандаи чӯбида дохил мешавад арчаҳои хубраванда. Аз сабаби оне ки минтақаи шамоли зиёд сабзиш мекунанд, яъне кӯҳҳо сабзиш мекунанд, пояшон пояи хазандаи чӯбӣ шудааст, кӯтоҳ шудааст ва дар замин паҳн месабзанд, барои он ки шамол онҳоро нашиканад, пояшонро осеб набинад, пояшон нашиканад. Пояи хазандаи алафӣ бошад, панҷаи зоғ, марминҷон, шохтуи заминӣ, хайродавак, тарбуз, харбуз, каду, оила каду. Хоб, пояи дигар, пояи кӯтоҳи алафӣ. Ҳаст растаниҳои алафӣ ки пояшон беҳад кӯтоҳ аст. Ҳамаи растаниҳои алафӣ пояи кӯтоҳи алафӣ доранд. Пояшон чени бигем агар ин қадар 10 сантиметр, 12 сантиметр то 15 сантиметр поя доранд. Агар аз замин зиёдтар шуд, аллакай ростпоя мешавад. Лекин агар аз ин поёнтар шуд, ин пояи кӯтоҳи алафӣ мешавад. Пояи кӯтоҳи алафӣ ина қоқӯ, бодринг, барги зуф, марворидаки боғӣ, бинавшеу занбарӣ, сабзӣ, турб, лаблабу дида мешавад. Хоб, далши пояи чӯброс. Пояи чӯброс дар назар аввал вақти хондан чунин метавонад ки ин рост месабзад. Не, пояи чӯброс худаш мегӯяд ки ман ба як чӯби рост эҳтиёҷ дорам. Яъне ки барои сабзидани пояи чӯброс як такягоҳ лозим аст. Як чӯби рост. Аки чӯби рост ба маъное ки фақат чӯби росте ки мо барои растаниҳо мегузорем, барои агародмон, ин неву. Ба вазифаи чӯби ростро, яъне такягоҳро иҷро карда метавонад ягон девор ё ягон растании дигар, ягон чиз. Хоб, акнун инро куҷо вай кардем? Мо чӣ хеле гуфтем бофтаи механикии пояи хазанда суст инкишоф ёфтааст ё тамоман нест. Дар пояи чӯброс ҳам ҳамин гуна аст. Бофтаи механикӣ суст инкишоф ёфтааст ва растанӣ худашро рост гирифта сабзиш карда наметавонад. Барои ҳамин ба як такягоҳ, ба асоб гем, ба як такягоҳ эҳтиёҷ дорад. Вақте ки мо як такягоҳ ба ин растанӣ медиҳем, агар дар ин такягоҳ ба тамоми сатҳи танаш печад, ранги мора, ира мегӯянд чӯбрости печанда.
агар ба ҳамин такягоҳ напечад, просто дар паҳлӯи такягоҳ сабзӣ кунад, дар ягон ба воситаи ягон танобакаш дар ҳамин такягоҳ бичаспад, иро мегӯянд часпанда. Яъне растаниҳои чӯброст ба мағонаи лианамонанд меноманд. Омадааст ки растаниҳое ки пояшон печида ё часпида боло барояндаанд лианамонандҳо меноманд. Барое ки яке аз намояндаи онҳо лиана ҳаст, то метавонад нахли ротанг, метавонад ки ҳамун лиана аст, то 300 метр андоза дошта бошад қаддаш. Ин андозаи ростсабзиш нест, андозае ки вай печида биромада, аслан печанда аст. Хулоса растаниҳои чӯброст ба як такягоҳ эҳтиёҷ доранд, ба такягоҳ ё мепечанд ё мечаспанд. Агар печанд печанда, агар часпанд чи часпанда меноманд. Хоб печандаам чӯби алафӣ мешавад ва часпандаам чӯби алафӣ. Ба пояи печандаи чӯбӣ дохил мешавад нахли ротанг. Ина то 300 метр ҳозир гуфтум ки ин лиан нахли ротанг аст. Хоб печандаи алафӣ бошад, ин печак, лӯбиё, мушунг ва часпанда бошад, бо чӯби алафӣ мешавад. Часпандаи чӯбӣ масалан ангур, ток ва часпандаи алафӣ бошад ашақа, плюш ва наход. Хоб охирон поя гуногуншаклии поя аз рӯи бофтаи механикӣ ростпоя. Растаниҳое ҳастанд ки рост месабзанд, растаниҳои ростпоя меноманд. Бофтаи механикии ино хуб инкишоф ёфтааст ва барои рост сабзидан мутобиқ шудааст. Хоб бо ростпояи чӯбӣ ва ростпояи алафӣ дорем. Ростпояи чӯбӣ дохил мешавад ҳамаи дарахтон: себ, зардолу, шафтолу, гелос, оливолу, дигар сафедор. Алафӣ бошад офтобпараст, ҷоримакка. Гуфтем ки ҳамун растаниҳое ки пояшон пояи кӯтоҳи алафӣ набошад, дигараш ростпоя мешаванд. Ростпояи алафӣ. Хоб қисмати дигари мавзӯи мо боз ҳамин гуногуншаклии поя просто дар расм. Ина ростпоя, рост сабзист аст. Ростпоя алафӣ аст дар расм. Хоб ана пояи печанда. Нигоҳ кунед, ба як такягоҳ чӣ кор кардааст? Печида истай силикон. Хоб пояи часпанда. Ина ва ёд дорад, танобакҳо дорад, тавассути ҳамин танобакҳо ба ягон такягоҳ мечаспад. Хазанда. Нигоҳ кунед, пояш дар замин хазидаро кашид. Хоб тағйири шакл, метаморфози навда. Хоб мо дорем метаморфози навда. Метаморфози навда гуфта тағйири шакли навда мегӯянд. Мета мешавад дигар, морфоз мешавад шакл. Шакл дигаркунии навда. Хоб навдаҳо рӯизаминӣ мешаванд ва навдаҳо зерзаминӣ. ҳам навдаҳои рӯизаминӣ ва ҳам навдаҳои зерзаминӣ шакли худро иваз мекунанд. Барои ҳамин мо инҷо овардем тағйири шакл, метаморфози навдаи рӯизаминӣ ва метаморфози навдаи чи зеризаминӣ. Метаморфози навдаи рӯизаминӣ дохил мешавад хор, мӯякҳо, яъне танобакҳо. Яъне мақсад ки навдаҳое ки дар танаи растанӣ ҳастанд, берун аз хок ҳастанд, метавонанд ки шакли худро иваз кунанд. Онҳо вақте ки шакли худро иваз карданд, ба чӣ табдил меёбанд? Ба хор ё танобакҳо. Хоб дар хор, дар дулонаву анору ангату облипих. Пас савол мешавад ки садбаргам хор дорад, кактусам хор дорад. Лекин ин садбаргу кактусу дигар растаниҳое ки бо хор дорад, масалан настаран, ино хорҳошон метаморфози барг аст. Хори ин растаниҳо бошад метаморфози навдаи рӯи заминӣ аст. Фарқият ҳамин аст. Хоб вазифаи хор, барои чӣ навда ба хор табдил ёфт? Сабаб чӣ буд? Чӣ маҷбур кард ки навдаи растанӣ ба хор табдил ёфт? Муҳофизат аз ҳайвонҳои алафхӯр. Яъне ҳайвонҳои алафхӯр, растание ки хор дорад, нисбатан барги онҳоро хӯрдан душвортар аст ку. Ин муҳофизат аз ҳайвонҳои алафхӯр. Мӯякҳо, танобакҳо бошад, дар бодиринг дида мешавад, шотуи заминӣ, қулфина ва ангур. Нигоҳ кунед, ҳамин растаниҳо ба ягон ҷо бояд часпанд ва ягон чида бояд такягоҳ ёбанд. Ба ҳамин хотир ё пояшон хазанда аст, ба ҳамин хотир танобакҳо ҳосил карданд ки тавассути танобакҳо ҳамчун узви ёрирасони барои сабзиши онҳо хизмат кунанд. Ё барои часпидан, ё барои печидан дар ягон чиз, ё дар ҳамун полез вақте ки сабзиш мекунад бодиринг, дар ҳамун чизе ки мо дар ҳамун ҷо мегузорем, дар вай барои пайваст шудан. Хоб тағйири шакли навдаи зеризаминӣ. Решапоя дорем, лунда дорем ва пиёзак. Хоб решапоя дида мешавад дар газна, тавланг, ғуммош, шақоиқ, ливондар ва лунда бошад дар картошка, ноки заминӣ, пиёзак бо пиёз, кадом растание ки пиёз доранд, гули замбақ, лола. Акнун ёчанд реша поя, лекин аслан реша нест, поя аст. Метаморфози поя аст. Пояе аст ки аз реша ҳосил мешавад. Мисол ҳаминҷа тавланг, газнаша мисол мебарем. Агар як тавланга, як газнара агар мо гирифтум дар боғ шинондум, яъне ки агародда якта
тавлангашон якчанд сол пас нигоҳ мекунем, ки ҳама ҷо пури тавланг шуда. Барои чӣ? Ин дар зери хок решаҳош меравад то дура, ҳар як решаш бо тавланг мебирад. фаҳмо? Ина газна бо онхе меравад. Ана ҳамин реша, ҳамин пояҳое ки аз ҳисоби реша осид шуд ку дар зери хок, баъд биромад берун. Ана ҳаминро мегӯянд решапоя. Аслан дар дуни хок осид мешавад, баъд берун мебарад. Ба вақте мегӯянд решапоя. Хоб, лунда дар картошка зеда мешавад. Ана картошка аз ҳисоби муғҷаҳои зерихокиаш осид мекунад пояи сафеди зерихоки столон. Баъд дар столон моддаи ғизоӣ захира мешавад ва табдил меёбад ба лундаи картошка. Лундаи картошка табдил меёбад. Хоб, яъне лундаи картошка метаморфози чи аст? Метаморфози худи навда аст. аз рӯи чӣ муайян мекунем? Аз рӯи он ки дар лундаи картошка гуфтем чашмакҳо аст, муғҷаҳо аст. ҳозир дар расм бояд бошад дигари слайдда, ҳозир бо мебинем. Пиёзак гуфтем, кадом расмҳое ки пиёзак доранд? Ҳамаи пиёзаки онҳо метаморфози чи аст? Метаморфози навдаи зерихоки аст. хоб, бояд ҳаминҷо ина нигоҳ кунем. ана ҳамин лундаи картошка. фаҳмо? ана ин боша столон. Столон навдаи зерихоки сафеди картошка гуфтем. Столон вақте ки дар зери хок осид шуд, моддаи ғизоиро захир кард ва ба лунда табдил ёфт. Ин лундаро худиш. Лундаи картошка. Лунда. хоб, ана ин қисматҳо бошад. Ин ду қисмат, яъне чашмакҳо. Яъне чашмак дорад ва дар дуни ҳамин чӣ дорад? Чашмакҳо шуда муғҷа. Яъне ки ҳаминҷо ҷои фурӯхамидагӣ дорад ва дар ҳаминҷо дорад чӣ? Муғҷа. ана мавҷудияти ҳамин муғҷа имконе исбот мекунад, ки мо бигем ки ҳамин лундаи картошка метаморфози чи аст? Навда аст. мавҷудияти муғҷа инро исбот мекунад. Хоб, инҷо расми дигар, расми пиёз оварда шудааст. Ман гуфтам ки пиёз слайди дигар мумкин ҳаста, ба вақте дар ҷо тасвир накардем. ин решаҳои иловагӣ ва паҳлӯи пиёз, барои ки системаи решагиш патак реша аст, реша асосӣ надорад. ана ин қисмат узак ё ин ки дилак. мегӯянд қисми паҳни пояи паҳни зерихокии пиёзро чӣ меноманд? Узак ё дилак. ана дар ин қисмат бошад мавҷуд аст муғҷа. ин бошад пулакчаҳо. ин бошад пулакчаҳои берунӣ, пулакчаҳои дохилӣ, пулакчаҳои берунӣ. ҳамин пулакчаҳои берунӣ ва пулакчаҳои дохилӣ метаморфози барганд. Метаморфози чи аст? Барг. Худи муғҷа ҳаст. Пас нигоҳ кун. Узак метаморфози чи аст? Гуфтем поя аст. Пояи зерихокии пиёзро, пояи зерихокии паҳни пиёзро узак меномад. Пас нигоҳ. Поя будай, муғҷа доштае, барг доштае. Чӣ меномем? Навда. Пояе ки дар он муғҷа баргон шох меёбад, навда. Яъне мавҷудияти узак ва мавҷудияти муғҷа исбот мекунад ки ва мавҷудияти бо пулакчаҳо ки метаморфози барганд исбот мекунад ки 100% пиёз метаморфози чи аст? Навда. Ин буд ана мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи поя. Муваффақу сарбаланд бошед.